нисбат ба дигар ҳайвоноти хонагӣ қадим ва калонҷусатар мебошанд. Пояш пурқувват аст. Наринаҳо, чил ва модинаҳо 36 дандон доранд. Вобаста ба соҳ ва тағйироти дандонҳои пеш, синну соли аспҳоро муайян кардан мумкин. Мӯи асп ҷилонок, кӯтоҳ ва тахт аст. Вобаста ба ранг аспҳоро туруқ, ҷиран, ашҳабӣ, сиҳмушкин ва ғайра меноманд. Аспҳо ба сармо ва гармо хуб тоб меоранд. Ба иқлими нав зуд одат мекунанд. Бачаи аспро тойча мегӯянд. Асп то 30-35 сол умр мебинанд. Модагоҳ ҳайвони хонагию шохусундори ширдеҳ аст. Мо аз он гӯшту шир мегирем. Вазни говҳо то 750 килограмм мерасад. Онҳо дар як рӯз аз 20 то 40 литр об менӯшанд ва хӯрокашон алаф мебошад. Бачаи гов гӯсолаб мебошад. Гӯшти гов аз сафедаи моддаҳои ғизонок бой аст ва шири он муқоимати бадани моро бештар мегардонад. Буз ҳайвони ҷувсуми алафури хонагӣ аз ҷинси гӯспанд буда, шох, риши дароз ва думи кӯтоҳ дорад. Онро барои гӯшт, пашм ва шир парвариш мекунанд. Бузҳо то 10 сол умр мебинанд. Бачаҳояшон бузғола ном доранд. Бузи ваҳшӣ бошад яке аз зотҳои буз буда, шабеҳи оҳу аст, ки дар тамом минтақаҳои кӯҳсорони Тоҷикистон зиндагӣ мекунад. Саг ҳайвони хонагӣ буда аз оилаи гургон мебошад. Сагҳо ба одамон хизмат мекунанд. Онҳо позбон мебошанд ва ба шикор ҳам мераванд. Зоти сагҳо хеле гуногун аст. Имрӯз дар ҷаҳон зиёда аз 500 намуди сагҳо мавҷуданд. Қадимиёнаашон то 45-60 сантиметр мешавад. Сагҳо хоидани устухонро хеле дӯст медоранд. Гурба яке аз ҷонварони маъруф аз оилаи ширхӯраҳои дарранда мебошад. намудҳои он аз қабили пешак, гурбаи ваҳшӣ, гурбаи ёбоӣ, гурбаи хонагӣ, гурбаи алло мебошад. вазни гурбаҳо аз 2 то ба 6 килограмм мерасад. ранги чашми гурбаҳои хонагӣ сабз аст. гурбаҳо бей ва маззаро хуб дарк мекунанд. хӯроки онҳо асосан шир ва гӯшт мебошад.